ҷинояте ки дар бораш гап мезанем як хатогии кӯчак сабаб мешавад ки ӯро ошкор кунанд ва ин хатогии кӯчак дар рӯи экрани шумо. Агар ки ёфтен тагда ҳамада хайр. То видеоҳои оянда агар наёфта бошен пас лайк монен ва тамошо мекунем видеоро. ҳамада салом алейкум дӯсто, хуш омадем ба канали Сем Шарипов. Бо шумо ҳастам ман, муаллифи канал Муҳаммад Шарипов. имрӯз душанбе, яъне ки барномаи криминални расследованияҳо. орзуи ҳар як мусалмон дар тӯли зиндагӣ 50-60 ё 100 солаи худ чия? Албатта ки сафар ба хонаи Аллоҳ. Ва ин чиз ба ҳама шахси мусалмон муяссар намешавад. Ва нафаре ки шароиту фурсати рафтан ба хонаи Аллоҳ дорен, ин беҳтарин шанс аст. муроҷиат мекунем ба ширкати Парвозавия. Тамоми усулҳоро ба шумо мефаҳмонанд. ба ҳаҷи умра ва фарзӣ ҷои худтон зайнид мекунем бо беҳтарин шароит ва нархҳои дастрас. марҳамат, фақат ба ватсапҳои ширкати Парвозавия муроҷиат кунед. марҳамат дӯсто, муроҷиат кунед беҳтарин ширкат ба боварии 107%. аллакай чӣ гунае ки гуфтем, як хатогии кӯчаке буд ки сабаби ошкор кардани ин ҷиноят шид. ва ин хатогии кӯчака худи ҷинояткор мекунад. ба кадом хотир? Аз хотири беақлиш ё ин ки аз хотири беҳадди бад доно буданаш? шумо боша ин хулосаро бирорем баъди тамошо кардан. ҳодиса оғоз мешавад 23 январи соли 2004 дар як шаҳраки Лос-Анҷелес бо номи Пикаривера. барои сержант Кевин Лоин ин рӯз рӯзи оддӣ буд, яъне ки машғул буд ба патрулӣ. оромии кори ӯ то ҳамон вақтеро давом мекунад ки дар рацияш алоқа мекунанд ва хабар метиҳанд дар бораи тирпаронӣ. ба хотири оне ки шахсе буд ки аз дигаро дида ба ҷои ҳодиса наздиктар буд, маҳз ҳаминро роҳӣ мекунанд ва тирпаронӣ рух метавад дар як истгоҳи мағозаи вино ба номи мағозаи Эд. вақте ки сержант ба ҷои ҳодиса ҳозир мешавад, торик буд ва ҷои ҳодисаро рӯшанӣ мекард. танҳо гирляндҳое ки барои ороишо дар соли наво медонена украшад мекунанд, ҳамон хел чиз рӯшанӣ мекард ва фонари столби ки аз раҳ ӯ тарафа. шахси қатл шуда Ҷон Хуарес, як марди 23 сола буд ки дар натиҷаи тир хӯрдан дар сар ҷон метиҳад. пеш аз маргаш Ҷон дар дохили будкаи телефон буд. ин аст ки ҷо маълумай аз оне ки ҳамаи корора занаш мешнава, яъне ки дар дохили будкаи телефонӣ ӯ суҳбат мекард бо ҳамсараш ва дар ин вақт ҳамсараш мешнава як гапи дигар одамеро ки аз Ҷон мепурсид ӯ аз куҷоай. дар ҷавоб Ҷон мега ки ин кори ту нест, гум шайҷа. баъди чӣ тир мехӯрад. баъдан аз дохили худи мағозаам шоҳид ёфта мешавад ки дар асл мега дидак мардеро ки Ҷона мепаронд. ба монамуди зоҳирӣ мисли латиноамерикансо буд. баъди парондан ӯ зуд ба мошинаш савор шуда аз ҷои ҳодиса ғайб мезанад. албатта ки мутаассифона рақамҳои мошина ҳеҷ кас дар ёд гирифта наметавонад. фақат аз ин кор ҳамин қадараш маълум мешавад ки ҷинояткоро каме кам ду кас буданд, яъне шахсе ки паронд ва шахси дигаре ки сари рул буд. ҳуҷҷатҳои муҳоҷиратиро аз нав кардан дар кор. фикри дароз накунед, роҳш ҳаст. пешниҳод мекунам гузаштани сарҳад Москав Қазоқистон бо мошинҳои замонавии Kia Carnival. ронандаи бо таҷриба бехатари шумо дар роҳ ва гузаштани шуморо дар сарҳад кафолат медиҳад. аз салони кушоди Kia Carnival сабаби бароҳат рафта омадани шумо мешавад. гузаштани сарҳад бо ин ширкат тез ва осон мешавад, чунки қонуну қоидаҳоеро медонанд ки сабаби мушкилии шумо нагардад. кори муҳима ба фардо нагузоред. шумо метавонед ки айни замон забраниват кунед вақти рафтантона ва дигар ташвиш нашин. ба хости Аллоҳ сафар бо ҳамроҳи ин ширкат оромии шумо ва боварӣ бар рӯзи фардост. дар дил хоҳ ҷиноят барои худи ҷинояткорро дарёфт кардан муҳимай шахсияти ҷабрдида, яъне ки ҳамин тариқ метавонанд алоқамандии ӯра бо ягон шахсое ки мехост марги ӯра муайян карда шавад. лекин дар ҳолати Ҷон Хуарес чунин набуд, барои он хотире ки ӯ як ронандаи оддии автобус буд. духтарчаи 3 сола ва ҳамсар дошт. яъне ки аз ин хулоса карда метавонем ки ин ҷиноят алоқамандӣ надорад бо шиносҳои ин марди кушта шуда, балки ӯ гирифтори ягон ҳолати ғорат шудагиай ё ин ки бахташ баландӣ накардай дар чанги ягон хулиган задай. тамом. чӣ гунае ки меган қарор гирифтан дар ҷо ва вақти номуносиб. ҳамин хел кор такшин мешавад ки аз байн чанд қадар вақт мегзарад. сержанте ки якумин шида ба ҷои ҳодиса рафтагӣ буд лейтенант мешавад ва аз патрулии оддӣ мегзара ба детективӣ. аз байн 4 сол мегзара, яъне ки соли 2008 акнун бошад чӣ гунае ки медонед, на ин ки сержант балки детектив Кевин Лойд дар офис нишаста расследоват мекард як
ғорати одира ва тамошо мекард шахсоеро ки гумонбар шудагиянд ё ин ки иштирокчии ин ҷиноятанд ва дар байни расмҳои ӯ як расми хела ҳам диққати ӯра ҷалб мекунад. Вақте ки ӯ расмҳоро тамошо мекард ба хотириш меояд ана ҳамун мағозаи 4 сол пеше ки дар уҷа ҷиноят рух додагӣ буд ва сурати шахсеро ки ӯ тамошо мекард и буд Энтони Гарсие. Дар инҷа савол ба миён меояд ки сурати ин одам дар инҷа чӣ кор мекунад дар базаи пулис? Не, ягон хел ҷинояткори вазмин набуд. Гап сари он меравад ки як маротиба дастгир мешавад бе ҳуҷҷати ронандагӣ. Бале дӯсто, ин ҷиноят сабаб шуда наметавонад ки барои базаи пулис тара сурат бигиранд. Лекин дар ҳолати Энтони Гарсия ӯ шубҳанок ба назар мерасид. Яъне ки пулис фикр мекард ки ӯ аъзои бандае бо номи Ривера 13 ва пулис ба хулосае меояд ки ягон зарар надорад агар ки ӯра сурат бигирем барои база. Ривера 13 як бандаи хурда как иборат аз 200 нафар буд ва ин банда фаъолият мекунад танҳо дар ана ҳамин ҷое ки ҷиноят рух додагӣ буд, яъне ки дар шаҳраки Пика Ривераи Лос-Анҷелес. Дар сари детектив Ллойд расмҳои ин шахс хеле ҳам хотираҳои кӯҳнаша бедор мекунад ва ӯ дар мошин нишаста ба ҳамун ҷои ҳодисае ки 4 сол пеш рух додагӣ буд равона мешавад. Вақте ҳозир шудан дар ин ҷои ҳодиса дубора бо фикрҳои ӯра қавитар мекунад дар бораи оне ки Энтони Гарсия хеле ҳам хуб медонад ки 4 сол пеш ҷона кӣ куштагӣ буд. ва албатта ки як рӯз баъдаш Энтони Гарсия дастгир карда мешавад. Акнун ҷои муҳимаш дар бисёриҳо савол мешавад ки чӣ гуна детектив Ллойд бо як расм тавонист фаҳмида ки Энтони Гарсия даст дорад дар ин ҷиноят. Лайк мондана фаромӯш накунед, ҳоло мефаҳмед. Хоб, дар назди шумо расми Энтони Гарсия ки дар базаи пулис буд. Агар ки ба диққат ҳамин сурата нигоҳ кунем ки ман дар аввали видео амондагӣ будам, аллакай метавонем фаҳмида шумо ки барои чӣ хотир пулис мефаҳмад ки маҳз ҳаминай ҷинояткор. агар ҳоло ҳам нафаҳмида бошед, акнун мефаҳмонам. Дар татуировкаҳои танаш кадри ҳамун ҳодисаи 4 сол пешинае, яъне ки дар қафаси синаш расми мағозае, а дар бараш боша расми ҳамун столбое ки аз раҳ ӯ тараф буданд. бале дар инҷа ҳаста чизҳое ки айни замон дар мағоза неста, яъне ки ҳамун гирляндое ки равшанӣ мекунанд ва плакати бо номи Ривера. айни замон иё нестанд, лекин 4 сол пеш вақти ҳодиса рух додан буд. ва ҳамчунин дар қафаси синаё дида мешавад расми вертолёт ки парондестаи одамоеро ки ба суроби арақ хисанд. ин чӣ маъно дорад? кличкаи Энтони Чоппер будае ки чӣ гунае ки меган ба сленгои амрикоӣ вертолёт мешудааст. Барои чӣ одамо ба суроби арахис пинатмен? Причём тут пинатмен? Аъзои бандаи Ривера 13 ки Энтони Гарсия буд, дар уҷа конкурентои худшона аз дигар банда пинатмен мегуфтанд. яъне ки дар умум кадре ки дар танаи ӯ тасвир карда шудагие маънош ҳамоне ҳастае ки Чоппер, яъне ки Энтони Гарсия ба мисли вертолёт парондестай арехчора, яъне конкурентои худшона аз дигар банда дар назди мағозаи вино. ва ба ғайр аз ҳамаи ин ба худи навиштаҷотҳое ки дар гарданшай бихонем, маънош ҳамин аст ки Ривера мекуша. ман сами татуировкаи Энтони сабаб мешавад ки детектив фикр кунад ки ин расма дар куҷои дидагие, дар куҷо 4 сол пеш дар ҳамин мағоза. мумкин ае ки Энтони ҷон хуарса фикр кардае ки аъзои дигар бандае ва ба ҳамин хотир куштагиаша. чӣ гунае ки дар аввали видео гап задем ки суҳбатшона ҳамсару шунавидагӣ буд ки аз ӯ пурсиданд. лекин ин кори хел набуд. ҷон аъзои ягон банда набуд, ӯ як шофёри оддии автобус буд. лекин чӣ гунае ки медонем, гумон доштани пулис ба даст доштани ӯ дар ҷиноят ва ё ин ки татуировкаи қафаси синаи ӯ далили он нестае ки ӯ гунаҳгорае. яъне медонад пулис ки гунаҳгорае, лекин далил дар корае. ва дастгир шудагӣ буд ӯ барои гумони ғорат кардани мағоза, не ин ки куштор. так чӣ кор бояд кард ки ӯ гунаҳгор шавад ва ҷавоб гап барои куштораш? гӯш кунед ки пулисҳо чӣ кор мекунанд. ӯ як чанд рӯзи худша мегзаронад дар як камераи ҳамоаддил ва ҳамроҳи ӯ мешинонанд як шахси дигара гӯё ки яке аз аъзои ҳамун бандаи ҳамиёе. албатта ки ҳар як аъзошона ӯ лицо на лицо намешиносанд ку. дар асл ин одам
полицейский буд ва дар бадани ӯ насб карда шудагӣ ба таҷҳизоти сабткунанда. Полицейский махфӣ метавонад ки ба боварии ӯ ворид шава, то ки ӯ иқрор шава ба кори кардагии худаш. яъне ки худша таъриф мекунад ки чӣ гуна 4 сол пеш ҷон хуварса ба қатл расондагӣ. албатта ки ин хеле ҳам далели бахуатай барои ӯра гунаҳгор кардан, лекин басанда нест. бо чӣ ба шахси дуюм мондагиай, ҳамун шахсе ки дар он вақт сари чамбараки мошин шитагӣ буд ва полис албатта метавонад ки иншам дастгир кунад ва инам аъзои ҳамун бандаи Ривера 13 Роберт Армиха. яъне ки дастгир кардани амраи и метавонад сабаб боша ки гуноҳи ӯро бо тасдиқ кунад ва бале ҳамин кора мекунад. даст доштани Энтони Гарсира дар қатл шофёр тасдиқ мекунад ва ҳамчунин дар суд иштирок мекунад ҳамсари шахси ба қатл расонида шуда ки шумо чӣ гунае ки медонен дар телефон бо ӯ суҳбат мекард пеш аз маргаш ва мега ки раҳмат туда, қотила мега раҳмат туда. барои чӣ? барои татуировкаи беақлонае ки мега дар бадан задаӣ. агар ин татуировка намебуд мумкин ае ки ҳеҷ вақтро дастгир намекардан. дар натиҷа ӯра 65 сол аз озодӣ маҳрум мекунанд ва 20 соли дига Роберт Армихара шофёрша. бале ҳодиса ҷолибиш дар оне ҳастае ки чӣ гуна беақл метавонад одам боша чунин татуировка дар бадани худаш бикаша ки дар натиҷа метавонад қасди ҷони худаш шава. лекин ҷолибиш дар ин ҳолат танҳо ин нест. ахиди чӣ гуна ҳамин ҳолат рух додан. барои мисол чӣ қадар имконияти баланд астае ки ҳамун сержанте ки 4 сол пеш якумин шида дар ҷои ҳодиса қарор гирифт ва мағозара аз обши план дид, ҳамин одам бо 4 сол баъдаш варақ мезана ҳамун расмоира ки ногаҳон сурати як шахсеро мебинад ки татуировка кашидагиай дар баданаш ва дар хотираи ҳамун сержанте ки айни замон детективай кадри 4 сол пеши надидагиш дар сараш мезана ва ӯ монандӣ мекуна ба ин татуировкаи бадани ӣ. ин хеле ҳам имконияти кам дорад чунин парядкаи ҳолат. фикр ақидаи худтона бародаро дар комментария нависен, лайк мондана фаромӯш накунед ва ҳамчунин телеграм канал фаромӯш накунед хабар бигирен якум комментарияра. ссилкаи закрити телеграм канали маа дӯсто. закрити телеграм канал барои кияй чӣ гуна видео мешавад? шумо медонед ки имрӯз дар атрофи мо чӣ гуна дурӯғҳое мегзарад ки мо метавонем ки ба ӯ бовар кунем. даҳшати ҳамин чиза шумо дарк карда метавонед? чизе ки дар экран диден. якум ки дар уҷа реклама нест ва ба ҳамин хотир ӯ закрити каналай ва пардохти моҳона дорад. ба хотире ки реклама намешаваш як тараф беста бо мавзӯъҳои махсусае ки чунин мавзӯъҳое ки дар закрити телеграм канал мешава дар ютуб намешава умуман. барои чӣ хотир? аллакай фаҳмидем ки ман хеле видеоро дар ютуби калонӣ кунам, қадр намекунам, баъд хеле ҳам сахт абид намешава. дар инҷа қадр намекунанд. ира ман открита мегум. чӣ гуна барномаро қадр намекунанд? барномаеро ки дар худи одам дар корай, дар ҳаёташ, дар тафаккуру фикр ақлаш тасаввур карда метонен ва метонен дар савол дахтон ҷавоб диҳен ки чӣ қадар муддат дар кор мешавад ки одами солимам маҷбур бисозӣ ки чизи сафеда сиёҳ буга сиёҳа сафед. ин кор метавонад ки барои шумо хеле ҳам боварнакарданӣ ба назар барасад ки чунин кор наметавонад бошад. лекин ман шуморо мегӯям ки метавонад бошад ва ин кор ҳар рӯзай дар назди шумо. ин хел чиза одам қадр намекунад. ин реал ния. лекин чӣ гунае ки набоша, ман медонам ки дар байни аудиторияи ман ҳаст одамое ки чизҳоеро мекованд ки тамрини мағзи сари ӯ шава. ба хотири чӣ? таъсири муҳит. ман дар бисёр видео гуфтагем ки муҳит хеле ҳам сахт апасния, хеле ҳам сахт таъсир мерасонад. таъсир мерасонад дар ин одам ки охирон дар хе нигоҳ дора худаш. шумо мебинем ки маълуме ки ҳамин одам бовар надора ба ҳамин чиз. номега ва барои ҳамин хел одамо кушода шудагиай ин телеграм канал ки мо вақтҳои охир гап задастем дар бораи дурӯғ чӣ гуна кор кардан, пропаганда чӣ гуна кор мекунад. монанд нестай ба ин шахсе ки ҳуҷум кард. ин ба мисли ҳолати крокус мешавад. дар видео чӣ гуна ба назар мерасанд дар Москва, баъдан шахсоеро гӯшош набаридан чӣ гуна. фаҳмидена ки ин видео қатъи чизоро ман мехостум бирасонам. мутаассифона ин хел чизоро барои дар ютуб месам меган як видеоро монда доскара бироварда чумчи. барои чӣ телевизор тамошо кардан дар кор нест. видео далил мекове, ина далил. неки ҷорибиш дар инҷа оне ҳастае ки ҳоло бояд шумо бигӯен ки манипулясия дар чие? номи барномаи мо дурӯғ чӣ гуна кор мекунад? дурӯғ дар инҷа чие? ҳама далил буд. аниқ далил буд.
بیاین اکه برای کار فهمیدن همون اینترویو را پورا تماشا میکنیم که یک پارچه‌ش در نوستی پنجم کانال نشون داد. چگونه آدم مجبور میسازن که از حق رو بگردونه. شخص در عقل خودش سمنیوات میکنه. چگونه؟ نخود 10 کس خطا بگو تو درست بگوی. این ای گونه فکر میروه. اصلی واقعی آنی هسته که 10 کس نه 100 کس میتونه خطا کنه تنی. 1000 کس میتونه خطا کنه تنی. و همه ای را من نشون میدم با یک پریمیر عادی که در نزد آدم بینا دو چیزی درنگه را میمونن که یکیش سفید یکیش سیاه. سیاه سفید میگه سفید سیاه. در مثال چونین اکسپریمنتو ما در این موضوعهای در بالا ذکر شده گپ میزنیم. کسی که مغز خودش تمرین میته و برنامه‌های با عقل ذهنی و مهم و در کاری را جستجو میکنه، مرحمت سلکش در یکم کامنتاری از ذکر پیچیدگی. در روی اکران شما ویدیوهای پیشینه تماشا کردنش فراموش نکنین. همه خیر تا ویدیوهای آینده.